ва ҳамлагарон заду хурди мусаллаҳона сурат гирифт. кормандони полис тавонистанд ки ҳамлагарро паронда нобуд кунанд. гуфта мешавад ки якчанд нафар ба ҳалокат расида, даҳҳо тан шадидан захмӣ шуда дар беморхонаҳо бистарӣ шудаанд. эҳтимол шумораи ҳалокшудагон боз ҳам афзоиш ёбад. террористи маъфшуда дар кишвари хориҷа таълим гирифтааст. террористон таҳдид доранд ки дар сурати озод нашудани роҳбарашон Алмудар дар метро ва дигар ҷойҳои ҷамъиятии шаҳри Истанбул ҳамлаҳои террористӣ анҷом медиҳанд. барномаҳои баъдиро пайгир бошед. خون بیگناهان را می‌ریزند پلیدها. الموده را می‌خواستند. گمان میکنند که با این حمله ها ما در نزدشان تعظیم میکنیم. قماندان، آنها تا حال ما را نفهمیدند. اگر یک بزنند ما آنها را 1000 میزنیم. درک نمیکنند که ما را شکست نمیتوانند. کدام وقتی که از ریشه‌شان کنده پرتافتیم آن بعد میفهمند. بگذار جای شهید شدگان جنت باشد. آمین. ما باید فوراً از حمله‌های نوبتی پیشگیری کنیم. کار را زود آغاز کردن در کار. قماندان اردیم رفته فهمم شخصیت حملگران معلوم شده است یا نه. اگر آگاه شویم بسیار خوب می شود. خوب بریم. دریا؟ در اینجا چی کار میکنی؟ تو باید در بیمارخانه باشی. من در بیمارخانه انتظار شده نمیتوانم. خواستم که در بری شما باشم. بیا دریا بیا. خوب شد که آمدی. ба ман ҳамаи маълумот дар бораи ҳамлаи имрӯза лозим аст. кай ба кишварамон омадааст, шахсияташ кист, дар куҷо истиқомат мекунад, хонаашро ҳам тафтиш кардан лозим аст. майлаш. гӯш мекунам явуз. элем, дар бораи ҳамлагар ягон маълумот ҳаст? ҷустуҷӯ дорем. гуфтуко бояд сурат гирад. мехоҳем дар куҷо истиқомат карданашро бифаҳмем. хонааш тафтиш карда мешавад. шояд ягон чиз пайдо шавад. шояд ӯ бо дигар ҳамлагарон робита дошта бошад. аъзоёни гурӯҳҳои террористӣ бо ҳам робита надоранд. элем, қаблан онҳо ҳамин гуна амал мекарданд. бовар кун, ин кӯшишҳоятон натиҷа намедиҳанд. ягон нақша дорӣ? масъалаи Драган ва Содиқро ҳал кардӣ? коре кун ки ман ба он ҷо рафта онҳоро пурсупос кунам. ҳал мекунам явуз. вале ба ту вақти кам дода мешавад. шояд на бештар аз 1 соат. бе ин ҳам иҷозатномаи махсус лозим аст. хуб, ба ман кифоя аст. агар дар ҳақиқат ҳамла сурат гирад, пас ғайр аз ҳардуи ӯ инро дигар касе намедонад. хуб, ҳозир ба ту суроғаро мефиристам. то дидор. то дидор. имрӯз дар Истанбул амали террористӣ анҷом дода шуд. полисҳо аз ин ҳодиса огоҳ шуда миёни кормандони мақомоти қудратӣ ва ҳамлагарон заду хурди мусаллаҳона сурат гирифт. кормандони полис тавонистанд ки ҳамлагарро паронда нобуд кунанд. гуфта мешавад ки якчанд нафар ба ҳалокат расида, даҳҳо тан шадидан захмӣ шуда дар беморхонаҳо бистарӣ шудаанд. эҳтимол шумораи ҳалокшудагон боз ҳам афзоиш ёбад. террористи маъфшуда дар бигузор ҳамаи душманҳоямон кур шавад. шайтонҳо чӣ қадар ашки модаронро рехтанд. разилон, ҳеҷ аз ин амали нопокашон даст намекашанд. талаб доранд ки роҳбарашонро ба онҳо диҳем. кай мо дар назди онҳо сархам карда будем. хобашонро ба об гӯянд. кош ҳамон замони боздошт роҳбарашон мемурд. ба кешанлӣ занг задам, телефонашро нагирифт. онҳо маҷлис доранд холаи Фотима. маҷлисро гузаронда баъд ба амалиёт мераванд. ана баъд ҳамаи онҳоро нобуд мекунанд. ман меравам. каме дигар менишастӣ? кор дорам, бояд биравам. но рафта намешавад. духтарҷон, бубин, ҳамла карда истодам. шояд имрӯз ба берун намебароӣ. холаи Фотима, мақсади онҳо ҳам ҳамин аст. мехоҳанд ки мо ба берун набароем, дар хона худамон рӯз карда шинем. мо бояд чунин накунем, натарсем. агар тарсида дар хона шинем, чӣ тавр ман ба рӯи падарам нигоҳ мекунам? холаи Фотима, чӣ тавр ба рӯи он сарбозоне менигарам ки аз барои ин давлату миллат шаҳид шудаанд? ба рӯи оташ, акаи муҷоҳид. дуруст мегӯӣ. холаи Фотима, мо ҳеҷ гоҳ дар назди касе сархам накардаем ва нахоҳем кард. азизони ман,
شما مثل فرزند من سخن میگویید. رحمت به اون مادری که شما را زاده است. تشکر خالای فاطمه. آمین. خدا جان صفی چون این فرزندان را زیاد کند و ما را از پراکندگی نگهبان باشد. مایلش، با اجازت شما من میروم. بیایید دستتون رو ببوسم خالای فاطمه. تا دیدار دخترم. خداوند نگهبانت باشد. خودت را احتیاط کن. خوب؟ مایلش. برو دخترم. خداوند یار و مددگارت.